бинандаи азиз салом. Тавре ки аз таърих ба мо маълум аст, имрӯз дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи ҷаҳонии китоб эътироф шудааст. Оё мардум аз ин хабар доранд? биёед бо ҳам мебинем. Як назарпурсии хусайро бо сокинони пойтахт анҷом медиҳем. салому алайкум ака, як дақиқа мумкин? ман қиёмиддин аз рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. номи шумо чӣ акаҷон? Аҳмадҷон Ҷолозода. Ака Аҳмадҷон, имрӯз медонед ки кадом рӯз аст дар таърих? рӯзи 23 апрел неки. Бале, бале. 23 апрел неки намедонам ки чӣ рӯз аст. Хуб, имрӯз дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи ҷаҳонии китоб ҷаҳонии эътироф китоб. шудааст. Бале, бале. Хуб, шумо китоб мутолиа мекунед ака Аҳмад? Бале. охирон китоби мутолиа кардагиатон кадом буд? Китоби Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон. Медонед ки имрӯз кадом рӯз аст? Намедонед. Як хуб, оё гуфта метавонед ки охирон китобе ки хонда буд кадом аст? آخرین کتاب من و پول. ман ва пул аз Саидмурод Давлат. بله. беҳтарин уман китобҳои бадиҳо мутолиа мекунед? бале. кадом китобҳоро мутолиа кардагед? ман асосан китобҳои адабиётҳои русиро мехонам. хуб, ҳози рости гап ёдам ба нест, хай мехондам. хуб, дар як сол тахмин то чанд китоб мехонед? ду сета. мактаби кӯҳна. хуб, аз ҳама чизи асосие ки аз ҳамин китоб бардошт кардед чӣ буд? мақсад ки вақте ки устод дар зиндагии худ чӣ рӯзҳоро дидааст дар ҳамон китоб нашр карда шудааст, ҳамон ҷавонҳо метавонем ки аз рӯи ҳамон китоб ки бо ҳамон устод ҳамон чизе ки дар зиндагии худ дидааст метавонем монам кӯшиш кунем, агар таҷрибаи рӯзгор як таҷрибаи рӯзгор монам агар кӯшиш кунем ба ягон чиз мерасем. оё медонед ки имрӯз кадом рӯз аст? рӯзи ҷумъа. рӯзи ҷумъа. боз шумо китоб мехонед? бале. охирон китоби хондаатон кадом буд? китоби Садриддин. аввалин чизе ки аз ҳамин китоб бардошт кардед чӣ буд барои шумо? шери ҷони ширинш дар бораи ки завҷаш навишанда буд ҳамон шер. хуб, беҳтарин. дар як сол чанд китоб мутолиа мекунед? дар як сол 5-6 китоб. хуб, охирон китобе ки мутолиа кардаед кадом аст? рубоёти Умари Хайём. рубоёти Умари Хайём. ягон рубояашро гуфта метавонед? бале. гар бодахӯрӣ бо хиратмандон хунд ё бо салами лоларухи хандон хунд. дар як сол чанд китоб мехонед? дар як сол 5 ё 6 китоб зиёд. дар овони ҷавонӣ китоб мехондед? албатта китоб намехондем. давраи ҳукумати шӯравӣ буд. китоб бе маънаво забонҳои хориҷӣ бо намебуд, аз он ҷумла забони русӣ. китобҳои зиёд хондагӣ ҳастед. охирон китобе ки хонда будед дар ёд доред? охирон китоб китоби динӣ буд, мусулмонӣ. кадом китобҳоро хондагӣ ҳастед дар хотир доред? 50 сол шуд хондану бача. дар вақти донишҷӯ китобҳои шоҳнома мехондам. инчунин китобҳои аснови логопедия ки ба забони русӣ аст, онро низ мехондам.